дар доираи нақшаи чорабиниҳои маркази ташаккули тарзи ҳаёти солими шаҳри Исфара, кормандону мутахассисони марказ бо мақсади пешгирӣ ва пурзӯр намудани корҳои фаҳмондадиҳию назоратӣ вобаста ба бемориҳои сироятӣ, аз ҷумла бемории нави сироятии коронавирус, корҳои таблиғотиву ташвиқотӣ ва фаҳмондадиҳиро дар муассисаҳои таълимӣ роҳандозӣ менамоянд. зимни суҳбату мулоқотҳо бо толибилмону омӯзгорон ва роҳбарони муассисаҳои таълимӣ табибон ба онҳо дар самти пешгирии бемориҳои сироятӣ, риояи қоидаҳои беҳдоштӣ ва истифодаи мунтазими ниқобҳо тавсияҳо медиҳанд. чунин як мулоқоти судманди табибон бо сарварии роҳбари маркази ташаккули тарзи ҳаёти солими шаҳри Исфара ҳокимҷон Сафаров дар муассисаи таҳсилоти миёнии умумии рақами 12 баргузор гардид. зимни боздид табибон бо тадбирҳои беҳдоштӣ андешидашуда дар муассиса аз наздик шинос шуда, аз омӯзгорону хонандагон даъват ба амал оварданд ки бо ҳисси масъулиятшиносӣ тавсияҳои кормандони соҳаи тандурустиро ҷиҳати пешгирӣ аз паҳншавии коронавирус комилан риоя намуда, истифодаи мунтазими ниқобҳоро фаромӯш накунанд. баъдан табибон дар дарсҳои тарбиявӣ ки аз ҷониби омӯзгорон Эътиборхон Ҷураева барои хонандагони синфи 9 ва Машҳура Довудова барои хонандагони синфи 10 таҳти унвони СПИД ва коронавирус вабои асри 21 ороста шуд, иштирок намуданд. бояд зикр намуд ки омӯзгорон ва хонандагони барои ташкили дарси намунавӣ ва босифату пурмазмун гузаронидани он тайёрии пухта диданд. дар ҷараёни дарсҳо омӯзгорон ба толибилмон бобати таърихи пайдоиши бемориҳои сироятии СПИД ва COVID-19, тадбирандешиҳо бобати пешгирии бемории ҳамагирии коронавирус ва риояи қоидаҳои беҳдошти саломатӣ маълумот дода, аз ҷумла зикр намуд ки ҳоло тамоми ҷаҳон бо COVID-19 мубориза мебаранд. дар ҷаҳон қариб кишваре нест ки дар он ин намуди беморӣ вуҷуд надошта бошад. дар ҷумҳурии Тоҷикистон низ аз охирҳои моҳи апрели соли равон ҳодисаҳои аввали тасдиқшудаи бемории сироятии коронавирус ба қайд гирифта шуданд. имрӯз вазъ дар иртибот ба ин беморӣ дар кишвари мо назар ба бисёр кишварҳои олам аз ҷумла ҷумҳуриҳои ҳамсоя беҳтар аст. бо вуҷуди ин хатари мавҷи дуюм ҳар лаҳза моро таҳдид менамояд. хонандагон бошанд оид ба донистани қоидаҳои оддитарини тозагию беҳдоштӣ, аз ҷумла шустани дастон, пӯшидани ниқоб, нигоҳ доштани фосилаи ҷамъиятӣ, бо даст салом накардану ҳамдигарро ба оғӯш нагирифтан ва ғайра донишсанҷӣ намуданд. дар раванди дарсҳо барои ҳадафноку пуртаъсир гузаронидани он омӯзгорон Эътиборхон Ҷураева ва Машҳура Довудова аз усулҳои муосири таълим истифода намуданд. сарвари маркази ташаккули тарзи ҳаёти солими шаҳри Исфара ҳокимҷон Сафаров, сарвари маркази мубориза бо бемории СПИД Муроҷон Полодов ва муовини сарвари таълимгоҳ Нигора Отобекова бо баробари изҳори қаноатмандӣ аз фаъолнокии хонандагон, онҳоро ба риояи қоидаҳои беҳдоштӣ, масофаи муайяншуда ва дигар тавсияҳои табибон даъват намуданд, зеро он шарти муҳим ва зарурӣ дар мубориза бо ин вабои аср аст.